Студияи Фаридон тақдим мекунад. Инак, санаҳои 7 ва 8 июл, соатҳои 12 ва 16, дар театри ба номи Камоли Хуҷанди, барномаи навбатии ҳаҷвии театр студияи Коно Гулбаҳор Доно ва Сулаймон Саидғозиев бо номи 1001 ханда баргузор мегардад. Шуморо ҳазлу шӯхиҳои нав ва барномаи рангини ҳаҷвӣ интизор аст. Меҳмони барнома Comedy Show. Чиптаҳоро аз студияи Фаридон дастрас намоед. Рақамҳо барои тамос 92 820 20 19 ва 92 920 20 19.